Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввален дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен дӯстон ва дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед. Ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб бо диққат гӯш кунед. Як хонаи фурӯшӣ аст. Хона қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур 46 микрорайон, ана мо 46 микрорайон дӯстон, кӯчаи Первомай, ана мин ростаки хонаи фурӯшӣ роҳ дорад дӯстон. Ин тараф бошад тарафи Ленинский район дӯстон. Аз поёнам роҳ дорад дӯстон, аз ин тарафам роҳ дорад ба сӯи хона. 1 километр роҳ то даруни хона, пеши масҷиди Коҳри Сулаймон, масҷиди ҷумъахонӣ, ду то масҷид, мактаби 105 дӯстон. 4 сотик замин, 8 дар хона, 260 квадрат. Хона ремонт надорад дӯстон, ҳолли ба ремонт тайёр кардагиам. Медурен ремонт мекунем, зиндагӣ мекунем, номероша мемонем, нарх наоша охирда гап мезанем дӯстон, то охири видеора тамошо кунем. Хоб дӯстони азиз, ана ба пеши хона омадем. Даруни ҳавлида қарор дорем дӯстон. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. Дарвозааш, ҷои дарвоза мондагӣ маҳкам аст. Айни ҳол инҷо девол через хонаи дигар медароем дӯстон. Ин девола маҳкам мекунам, метиҳам. Баъд лесинсаи пеши биноам мекунам дӯстон, лесинсаи дуюм ошонарам карда медиҳанд. Хоб ҳавлиро мебинем дӯстон. Ҳавли ҳамвор хушрӯ аст. Стяжка надорад, бручатка надорад, аммо ҳамвор аст. Ду ошёна дӯстон, як подвали калон 6 ба 320. Бино дӯстон ростаки тарафи глубинаш бигем 11 метр аст. Ин тарафаш бошад дӯстон 920, дуюм ошонаш 1320 мешавад. Инҷо бошад ҷои гараж кардагиам дӯстон. Аз бараш подвали 6 ба 320 аст гуфтем. Аввалан инҷоро ба навор мегирем. Хоб як навесак аст, болош монолит. Ана подвал дӯстон, як подвали калон. Инҷо плани аловхона, дедонхона аст дӯстон. қафоаш пешаш бошад. Як ҷои гараж мошинмонӣ. Хоб дар пишти бино мебинем дӯстон, як латоки ҷубори об аст. Латоки ҷубори об аст. Ростаки дистансия хонарам дуртарак аст. Ягон 2 метр 3 метр. Инҷо ҷои аловхона медароем ба даруни хона дӯстон. монтаж кардагӣ нест, шикатур нест, стяжкаи полаш рехтагӣ чизе ҳаст. Лесинсаша мекунам. Тамом дӯстон. Лесинсаи ростаки берун дуюм ошонарам карда медиҳанд. хоб ростаки як хол мешавад дӯстон. охирда лесинса мешавад. Аз бари лесинса як ҷои санузел мешавад. Аз тарафи дасти рост хона ё ки кухни дӯстон вибират мекунед. Як туша хона ё кухни мешавад. хоб як хона, инҷо бошад дуюм хона, обши 8 дар хона аст дӯстон. 260 квадрат, 4 сотик замин. сеюм хона. инҷо бошад чорум хона. Агар як туашро кухни кунем дӯстон, 3 дар хона дар якум ошона мешавад. Дар дуюм ошона 5 дар хона. Мебароем ба дуюм ошона. хоб дӯстони азиз, ана ба дуюм ошона баромадем. боло криша мешавад. ростаки 5 дар хона дар дуюм ошона гуфтем дӯстон. Якум аз тарафи дасти рост, якум хона. ҷубор латоки об аст. тараф гуфтем ки тарафи дедонхона, чакдонхона мешавад дӯстон. инҷо мебинем дӯстон, як калидори дига кардагиам. ростаки як хол аст. Ин тарафам як калидор болои гараж аст дӯстон. хоб дуюмги хона. монтажо гузарондагӣ нест. болоша амдова ягон чӣ мекунед, тамом. хоб ростаки балкон мешавад дӯстон.
сеюнги хона, як зали калон, ду приза. инҷо бошад чорум панҷум хона ростаки санузел дӯстон. бениҳоят хонаи кушоди калон аст. хонаҳо ҳамаш ростаки санузел. ана ҳаминҷо гуфтем дӯстон ки лесенсияша мекунанд медиҳанд дӯстон. дар инҷо баъд пишти лесенсияда як ҷои санузел мекунем хитон. хоб ҳамаи дигар хонаҳоро дидем. 5 дархона дар дуюмошона, дар поён бошад 3 дархона, як то кухни. кадомиша ки вибират мекунем дӯстон. инҷо гуфтем ки ин девола маҳкам мекунанд дӯстон. дарвоза ростакӣ мешавад. транспорт дорад 1 километр аз шоҳрои калон аст дӯстон то пеши хона. мактаби 105, дуто масҷиди қоҳри сулаймон. хоб дӯстон хонаро дидем. нав ремонт кардагиан. забор ҳама чӣ дорад. қоидавиз шикатур мекунем дӯстон. тамом дигар ремонтуша сар мекунем. як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шоҳмансур, 46 микрорайон, кӯчаи Первомайск мегӯянд дӯстон, пеши масҷиди қоҳри сулаймон. 1 километр аз шоҳрои калон гуфтем ки то пеши хона. 4 сотиқ замин, 260 квадрат, 8 дархона, септик. нархи хона дӯстон 960 000 сомон. боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 935 87 30 33. дар ана ҳамин номер ватсап. як номер дигар 30 70 30 33. хона алиш вариант дорад дӯстон. як комнатаа аз тарафи 46 ҳамин тарафҳо бошад, ё ин ки ягон мошин 100 000 сомона болои сум дӯстон. хоб номерҳоро занг мезанем. маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад дӯстон. чизе нафаҳмидем, соҳибмулк номероша мемонем дар поини экран занг занед дӯстон. маълумоти пурраро бо соҳибмулк медиҳад. раҳмати калон барои диққат. худо нигаҳбонатон. то навори оянда дар комментария хонаро баҳогузорӣ менамоем. дар номерҳои поён занг мезанем. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем.